салому алейкум, рӯз бахайр ба ҳамат. рӯзи хубу хуш хоҳонам. ман саҳари рӯз хати хестам дар телеграм канал як видеоро дидам, бовар кард асабом вайрон шуд. Илтимос, бародарои ғарибам, биё аввал тамошо кунем, ба гап занем. Тамошо мекунем. Я сказал, что 15 лет, короче, только дружим. Все, больше ничего не будем. Ты именно так сказал, или ты сказал, да, я знаю? ман ин гапҳоро барои ҳаққа мегӯям, ки шумо якдигаритонро равон кунем, бибинанд. ҳама бибинанд, бачаҳое ки дар ғарибиян, ҳама бояд бибинин ин видеоро. Сейчас мы ожидаем полицию. Вот представитель ребенка. Сейчас она будет писать на вас заявление. Ина диден? О, ҳамун навистае ки ман 15 солаям. О, худат медонӣ ки несовершеннолетний лет чи статья дора? Озеро, чтобы купалась. Девочке сколько лет, когда ты ей начал писать и говорить, там, поехали на озеро и выпьем? О, турат бухой нахои, ай 10 сол, 15 сол зиёд метан дар ин кор. Иққад биё гумроҳ начам, иққад каламон кор бифармонем, э мардон. Иққад хай майла дар комментария мо ҳақорат мекунем, майла ҳамун отову очае ки моро ҳақорат мекунем, отову очае хитонда мера, иш майла отову очае хитонда ҳақоратотон. Мо ҳамудам гуфтем, қати шумо сар ба сар нашдем. Мы понимаем, додумывать может каждый. Благодаря дружине удалось предотвратить данное правонарушение. ҳамудам мо мегем хай майла пушти почо сад ғайбат, ин одамо чи коро кардастиянд, бо ҳамудам ҳақорат шиндастиянд, о ай бесаводи ҳамун одама. Касе ки номи ахлота гирифт, номи як чизи қабеҳа гирифт, ӯ худаш бесавод пасттарин инсон ай. ӯра қачи гап ҳам назаням мешава. хеле одамо қати гап ҳайфа, ира қадар устодо гуфтаган, мо иқа хондем, мо медонем ки ӯ ҳеҷ шивае нест. Некем ки ана ин кор безеб. ина ду бачака бинед. ин ду бачак мераванд, мешинанд, бо баъдаи шиштаншон мебуранд, ана ки дига ба худшон 15 сола тайёр мешаванд. дар ин гуна 15 сола мешаванд. ака гапои ма хафа нашед дар иҷа, ай би хитонай. дахо телеграм да бидрои худат бо банависи худат. э мусулмоно, ана ин як кори бад. ана ин як кори бад. мо як каса тақлид мекунем, рол да бозӣ мекунем. ӯра шумо фикр накунед ки идусмурод олам санъат да бозӣ мекунад. ин хеле гап нест бародарои азиз. ана ин гапи бадай, ана ин кори бадай, ана ин апасния дар миллат. ҳоли номи миллат дар иҷа нам ду нафар тоҷико меган. тоҷико ирам ҳаётон надоред. ҳо як нафар як одама наҷот метад, як тоҷик наҷот дод меган, миллат хурсанд мешавад ки як тоҷик як одама наҷот дод ай марг. оне ким ки ани хеле мекунед, оно хеле террор мекунед, ани хеле мешавад, баъд анака чӣ мешавад? номи миллат бад мешавад. номи миллат бад мешавад. мо барои хеле содда кара гап застам, адабӣ накара гап застам ки ҳамин шумо конкретна бифаҳмед. бачаҳое ки чени маин, айма майдаин, қати маин, рафиқои маин, ҷураи маин, ҳамкурсои маин, мара мебинен, илтимос мекунам. илтимоси бародарона, дӯстона, ҳам хеле корода даст назанед. шумо як нафарен инҷода 10 миллион аҳолӣ номуш бад мешавад. илтимос бовар ки ина бо мегӯям дӯстона гап мезанам, телеграмода аҳамият натен. ҳар як чизе ки мекунем пеш ай кардан аввал фикр кунем ки мо чӣ кор кардастем. ин хеле ҳаётона насӯзонем. ӯ тирмада ки баранд, хеле педофил меган, чӣ меган, педофил, статьяи педофил задиянд. ӯ статья пас даҳам тирма 10 соле ки мешини, 10 сол мешини, капат месӯзам. хеле аллоҳу акбар. авда бомбари хубай, авда бомбари хубай. хай намедонам гапои мара чӣ хеле фаҳмидем. гапи пасту баланд боша, узри зиёд, узр мегӯм, бахшиш мегӯм, лекин хай шумо моро бифаҳмед. ман ин гапҳоро барои ҳаққа мегӯям ки шумо якдигаритонро равон кунем, бибинанд. ҳама бибинанд, бачаҳое ки дар ғарибиян, ҳама бояд бибинин ин видеоро. ҳама бояд ин видеоро бибинанд. одамизод шири хомхӯрдага. ин маталои тоҷикӣ химонад. ягон кас бехато нест. ҳамамон хатогӣ мекунем. ҳам як кора карданӣ намехоҳӣ, яке мешава ҳамин кор. мешава. ин кори фавқулода дигар, ине ки дидаву дониста кор мекунӣ, ин дигар. ана мирам фаромӯш накунем. кори фавқулода худованд мехоҳад, ҳамин кор мешавад. лекин ки худат дидаву дониста медонӣ ки ин раҳ раҳи каҷай, ҳам раҳи каҷ да мери, ин тамоман дигар чия. ирам фаромӯш накунем.